салом арз мекунам ба кулли шунавандагони барномаи имшаб лайв. мавсими нави мо баъд аз таваққуфи якрӯзане дурӯзане тақрибан 6 моҳа бисёр хоб кардем, фикр кардем ва билохира ба чунин хулоса омадем ки мо бояд ки барномаҳои навро барои нафароне ки тақрибан 70 000 обуна аст дар саҳифаи ютуби мо бояд ки ягон чизи нав тамошо кунанд. Барои мо ин барномаро боз ҳам таҳия мекунем ва пешниҳоди шумо мегардонем. соли 2018 охирон бор Сафар Муҳаммад ба барномаи имшаб омада буд. он вақт гӯем мисли ҳозира на он қадар ҳам машҳур буд ва барои ин ки дар барнома иштирок кунад барои мо $500 дода буд. вақте ки мо соли 2020 даъват кардем дубора Сафар Муҳаммадро ҳамчун меҳмон ба барномаи имшаб, ӯ гуфт ки барои ман $2000 диҳед, баъд мебиёям. мо бошад чӣ гуфтем? Мо гуфтем ин тавр ки бошад мо Сафар Муҳаммадро ба рӯйхати сиёҳ ворид мекунем ва ба барнома даъват намекунем то вақте ки $2000 барои мо надиҳад. ва билохира ба чунин хулоса омадем ки ҳеҷ кас ба ҳеҷ кас пул намедаду меҳмони мо мешавад. саломат бошед Борис. саломи худро ба ҳамаи тамошобинои канали имшаб мерасонам. умедворам як суҳбати хуб дошта бошем. бале. сарпарасти барномаи имшаб лайв ширкати Вавилон Мобайл мебошад. худи ҳозир агар телефон дар дастатон бошад ҳатман ворид шавед ба Play Market ё ин ки App Store. ин вобастагӣ дорад ба телефони шумо ва замимаи махсус ки ном дорад My Babylon, онро метавонед ки боркашӣ кунед ба телефони худ. барои чӣ? барои ин ки метавонед ҳамаи зангҳои худро тафтиш кунед хуб, яъне ки аз утоқи шахсии худ истифода баред. аз ҳамзамон хизматрасонии e-commerce метавонед ки маҳсулоти лозимаи худро харид ва пеш аз ҳама агар хоҳед ки тахфиф бо тахфиф ин ё ин чизро харидорӣ кунед, ҳатман ворид шавед ба хадамоти iCoupon ва дар он ҷо метавонед ки ҳамаи чизҳои лозимаро бо тахфиф гиред. нафароне ки берун аз Тоҷикистон ҳастанд, ман барои шумо хабари хуш дорам. метавонед ба наздикони худ маблағро тавассути ин замима ки ном дорад My Babylon ирсол намоед ва нафароне ки қарздор ҳастанд, яъне ки кредит доранд, метавонанд кредитҳои худро тавассути замимаи My Babylon пардохт намоянд. My Babylon аллакай дар телефони ман ҳаст ва умедвор ҳастам ки рӯзҳои наздик дар телефони шумо ҳам мешавад. Вавилон Мобайл замимаи My Вавилонро муаррифӣ мекунад. захираҳои нақшаи тарофавиро назорат намоед ва хизматрасониҳои нав пайваст кунед. судмандтарин харидҳоро бидуни баромадан аз хона анҷом диҳед. аз муфидтарин тахфифу пешниҳодҳо истифода баред. тавозун пурра кунед, барои маҳсулоту хизматрасониҳо пардохт намоед ва ё ба дигарон маблағ интиқол диҳед. бо My Вавилон олами имкониятҳои нави рақамиро кашф намоед. қобили дастрасӣ дар Play Market ва App Store. ман ташаккур мегӯям Сафар Муҳаммад барои ин ки имрӯз моро ҳамроҳӣ кардед. сипоси бепоён. ва дӯстони азиз, Сафар Муҳаммад охирон соли 2018 меҳмони барномаи имшаб буд. дар телевизион пахш мешуд он вақт. дар муддати зиёда аз қариб ки 2 сол мешавад. дар зиндагии Сафар Муҳаммад чӣ тағйироти ҷиддӣ ба вуқӯъ пайваст? чӣ гуна тағйиротҳои ҷиддие ки ту метавонӣ масалан ҳадди ақал 3-8 ном бар кунӣ барои мо? хуб, аз он барномае ки буд то ҳозир ба фикрам худ тағйироташо медоним Борис. яъне шуҳратманд шудам. дар дунёи мусиқӣ боз як таҷриба аз ҳама чизи гаронтаринае барои инсон ба фикри ман. ҳамин таҷрибае ки ман омӯхтам ба худ гирифтам, ба фикрам аз соли 2018 то 2020 беҳтарин чизе буд ки дар зиндагӣ ман рух дод. ман агар аҳамият диҳем асосан Silkway Star ин як зина буд. асосан ман медонам ки бисёр сарояндаҳо дар ин ё он шоу барнома машҳур мешаванд, вале баъзеоне ки шоу ба итмом мерасад дигар номи сарояндаам аз хотир мебароранду дигар сурудам намешаваду ё агар шавадам душвор мешавад машҳур шудан. аммо мо дар ин ҷо як чизи дигарро аҳамият медиҳем ки вақте ки ту дар озмуни Silkway Star машҳур шудӣ, дар ҳама шабакаҳои телевизионӣ нишон медоданд, ҳамагон фаҳмиданд, вале меҳнатдӯстии туро тавонист ки дар ҳақиқат ҳам машҳур кунад, новобаста аз шоуи телевизионӣ ва новобаста аз дигар омилҳо. дар яке аз мусоҳибаҳои ту ман тамошо кардам, ту зикр мекунӣ ки дӯст пайдо карданро дӯст медорӣ. шумораи дӯстони Сафар Муҳаммад чӣ қадар ҳастанд? ва барои ман шахсан шавқовар аст ки дӯстӣ ин чӣ аст? муносибат ё ягон чизи дигар? дӯстӣ медонед як чизе аст ки иам бебаҳост. дӯст зиёд буда наметавонад, дӯст бисёр буда наметавонад. дӯст кам аст не ки
дӯсту нафаре аст ки ҳама вақт дабартай дар зиндагӣ як будани ҳамон нафар оромӣ мебахшад дар зиндагӣ ҳамин миёни хита мустаҳкам ҳис мекунӣ вақте ки як дӯст бародар дар барат ҳаст. хоб шумораи дӯстои худам акмал намегӯм 56 нафар 130 не як 56 нафар нест бебаҳоан ҳамин нафаро беҳтарин ман ҳамашонро ҳурмат мекунам чиқеле ки масалан маълум мешавад дӯстони ту зиёд нестанд аммо дӯстоне ҳастанд ки барои онҳо ва барои ту пеш аз ҳама бо онҳо дӯстӣ кардан бале баъд самимӣ бояд бошанд дӯсто бале вақте ки дар комментарии дигари барномаи мо масалан дар оҷо мухобот мемонанд комментария дар оҷо асосан менависанд ки масалан ин ё он нафарро даъват кунед дар оҷо бисёр вақт нависанд ки Сафар Муҳаммадро даъват кунед Сафар Муҳаммадро даъват кунед ва аксаран вақт саволе ки фикр мекунам бисёр шавқовар аст кай оиладор мешавӣ алон дӯст дошта дорӣ ин савол бисёр саволи ҷиддияи муборис бале ҷиддӣ аст бале бисёр ҷиддӣ аст ва фикр мекунам ки аллакай ман нафари 1127 ҳастам ки ин саволро додастам зиёд вале мусоҳибаи мо то як андоза як хосияти расмӣ дорад барои ҳамин шавқовар аст барои ҳама зеро ки аудиторияи асосии ту ин духтаракон ҳастанд бале барои оиладорӣ ҳоло тайёр нестам хуш боз бояд як чанд ҳадафҳое ки дар зиндагии худ мондам бояд ба он сатҳ бирасам вақте ки ман масалан кадом мақсадҳоро ту бояд амалӣ кунӣ ки баъдан масалан оиладор шавӣ шояд баъзе нафарро баъзе духтараконе ки инзон моро тамошо кунанд кӯшиш мекунанд ки мақсадҳои ту тезтар амалӣ шавад хоб борис ҳар як мард мехоҳад ки соҳиби молу мулки худ шавад молу мулка бояд зиёд кунем барои оиладорӣ дуруст анамин қагап ин ягона факте аст ки мо бояд ин корро бикунем ҳар як мард ин ҳадафа бояд мона бекорхуҷагӣ накуна бекоргардӣ накуна барои оиладор шудан бояд ҳамин ҳадафҳоро приоритет барои ҳар як мард ойдёне ки масалан бо ягон кас муносибатҳои ошхона дорӣ ё ин ки не дӯст дошта не ҳатто агар медоштам намегуфтам барои ҳамин дорад оиди муносибатҳои ошхона гап задем ва бисёри нафарон дар шоу озмуни телевизионии Силвестр аҳамиятам дода буданд ки Тулин буд духтарак бале Фулин буд духтараки турк барои мо шавқовар аст ки Фулин чӣ шуд Сафар Муҳаммад чӣ шуд Фулин зиндагии худро дорад санъаткори хуб аст дар Туркия боз чӣ дар як сол мумкин як бор гап занем то ҷое ки ман шунидам мегӯянд ки шумо дар вақти ин лоиҳа як муносибати ошхона доштед бо не як қиқири муносибат ҳамин савола бисёр дода буданд дар иҷа на танҳо Фулин унҷа эфендирам гуфта буданд мо Фулинро буда изодаем ман фаҳмидам лекин асос надоранд не фаҳмо дар озмунҳои хеле зиёди ватаниву хориҷии ширкат варзидӣ оянда ҳам нияти иштирок ҳаст масалан қадамҳои навбатӣ умуман чӣ гуна мешаванд дар овози тиллоӣ як бор иштирок карда будам мара аз уҷа пеш карда гуфтанд намешавӣ гуфтанд ки намешавӣ ҳамин хел гуфтанд аз ту сар оянда намебарояд не ин хел ки нагуфтанд гуфтанд оянда дорӣ ва соли дигар биёр соли дигар чанд сола будӣ дар он вақт синфи 7 будам мумкин дигар озмун намешавад намеравӣ агар пешниҳодам кунам намеравам тамом агар ки озмунҳое шавад ба мисли новая волна агар ки худам хостам яъне як бор ба он ҷо гузашта будам вале нарафтам аз сабабҳое ки дар донишгоҳи ҷумҳурии мардуми чин мехондам курси охирон буд устод гуфт Сафар Муҳаммад ё дарсатро мехонӣ дипломатро мегирӣ ё ба озмун меравӣ суруд мехонӣ ман гуфтам устод ман дарсама мехонам дарсама хондам дипломама гирифтам тамом ҳамин хел шуд барои он ки пеш аз ҳамин озмуни песни на ТНТ гузашта будам ва новая волна бояд уҷа ки онҳо ҳамин довталабора санҷиш мекарданд бале лекин ман натонистам рафтам барои ки аз сабабе ки ман дар Силвестр будам мара тӯли як 6 моҳ гузашт карда буданд донишгоҳ ректори донишгоҳ дастгирӣ кард аз чӣ ман беҳад миннатдорам аз он кас барои он ки як коре кард ки ин навози ман дар пеши мо шидам
бисёр кори тақдирсоз буд. Бале. Яъне як мактаби калон буд ку барои як имконияти хуб буд. бале барои мо бояд давом медодам, сайқал медодам ҳамин ҳунари худа. Ман донишгоҳро хундем. бисёр хуб. имрӯзҳо фикр мекунам ки ҳар як сарояндаи тоҷик ва тоҷикистонӣ як бор ҳам бошад, дар ягон ҷо ҳам бошад, дар бораи ту ҳарф задаанд. Масалан фикр мекунам ки барои бисёр нафарон писанд аст ва ман медонам ки ягон нафар тарафи баъд ё фикри баъд ё оне ки ту барои онҳо писанд астӣ ё не, онро масалан асосан писанд набуданатро масалан оммавӣ гуфта наметавонад. яъне ки кушоду равшан ки барои ман писанд нест ё ин ки ин дигар асту дигару дигар ҳолатҳо. Ва бешубҳа як инқилоби муайяне ки ту дар олами шоу-бизнеси тоҷик кардин, пеш аз ҳама тарзу услуби сурудхонии ту мебошад, ки аз дигарон куллан фарқ мекунад ва дар шоу-бизнеси тоҷик то ин ҷониб ягон нафар набуд ки бо ин услуб мобайни мардум машҳур шавад ва таронаҳояшро аз хурд то бузург ҳамагон аз ёд донанд. Ин кори бисёр душвор аст, вале ин корро ду тавонистӣ. Метавонӣ бо ду ҷумла тарзу услуби худро барои мо шарҳ диҳӣ ки ин чӣ гуна тарзу услуб аст, бо кадом жанрҳо омехта аст. Масалан барои бисёр нафароне ки намедонанд, ман ку медонам ва мехоҳам ки ҳамагон бифаҳманд марама. Тарзи услубе ки ман мехонам ин тарзи услуби R&B, Хуш. поп ва рок. аз ҳамин се элемент мо истифода мебарем, ҳамин се элементро омехта мекунем. аз ин се элемент Сафар Муҳаммад, Рустам. Сафар Муҳаммад Қодирӣ, Қодирӣ асосан. яъне насаби асосии ман Қодирист. Қодирист. ба насаби бобо калонам мондан ва ба ман ин насаб бисёр маъқул аст. Ман як чизро барои тамошобинонам қайд мекунам ки оилаи Сафар Муҳаммад асосан ин нафароне ҳастанд ки 100% пайвастагӣ доранд бо мусиқӣ. Дар бораи умуман шоу-бизнеси тоҷик биё камтар ҳарф мезанем, зеро ки имрӯз ту яке аз нафарони пешсаф дар олами мусиқӣ ҳастӣ. кадом сарояндаҳоро ту шахсан худат аз сарояндаҳои мо гӯш мекунӣ? Сарояндаи тоҷик кадом сурудҳояшонро? рости гап он қадар гӯш намекунам. Хуш. ин маъноеро надорад ки суруд безеб аст ё ягон дигар. тарзу услуби ман дигар аст. суруде ки ман гӯш мекунам вай дигар аст. аз пешинаҳо мумкин гӯш кунам Муборак Шоу, Алек Фезов, ҳамин сурудое ки бисёр як колорит доранд. тамоми хурдии хурдсолии худ кӯдакиам ба сурудои Ҳабиб Ҳакимов, гурӯҳи Фарзин ман калон шудам. Масалан ту дар оилае ҳастӣ ки масалан хуари ту нафари машҳур аст, суруд мехонад, вале жанрҳои иҷрои суруди шумо ба ҳамдигар умуман монанд нест. Сӯзҳои мернигорро гӯш мекунед ё не фақат росташро гӯй? ҳамашро не ки гӯш мекунам сурудое ки камбеш ба ма наздик аст. ба қарби суруди нав кардам апамда. Хуш. ӯ суруди мешавад ки суруде ки худам навиштам, баъдан метавонам ки дар иҷрои мернигор гӯш кунам. Дар ин синни бисёр ҷавонӣ бори гарони саҳнаро бардоштан чӣ гуна аст? Ва пеш аз ҳама мушкилӣ ҳаст, ман медонам ки албатта мушкилиҳо ҳастанд. Мушкилии конкретӣ ё мушкилие ки асосӣ гӯем дар чӣ аст ба фикри ту? мушкилии асосӣ дар шоу-бизнес. барои ҳар як нафар ягон чиз ҳаст ки садди роҳ мешавад ё ин ки мушкилиро ба бор мебиёрад. пул бошад Хуш. дар ҳамаи ҳунар ягон мушкилӣ шуда наметавонад. ман медонам ки ҳазорҳо нафар ҳастанд ки имрӯз мехоҳанд ки сароянда шаванд. ман медонам ки ин бисёр касби машҳур, шояд касбе бошад ки маъмулӣ бошад, вале ба ҳар ҳол нафарон зиёд ҳастанд ки ҳама мехоҳад ки сароянда. обращение кунам. бале фақат ту росташро бояд гӯй ки масалан ҳамчун нафаре ки дар таи 2 сол як таркиши мусиқавии махсус ба вуҷуд овард, ту бояд ҳамин чизро бифаҳмонӣ. дӯстони азизе ки мехоҳанд санъаткор шаванд, овозхон шаванд, сароянда шаванд, ман ба шумо гуфтаниам, хотиррасон карданиам. ин касби нест ки як бор биёй лалала бихонӣ брай. ин хеле нест. ин касба бояд ҳурмат кунӣ пеш аз ҳама. ин касба бояд дӯст бидорӣ. баъд мумкин муваффақ шавӣ. ва пеш аз ҳама чӣ дошта боша? пеш аз ҳама пул. не пеш аз ҳама пул не, пеш аз ҳама овоз, баъд дунёи дарунӣ, як сабку услуби хондани худро ва пул. Пулро фаромӯш намекунем. Это основное составляющее, которое будет продвигать тебя. Ози прай овозхоное ки овоз надоранд, вале пул доранд, баромадаистанд. ҳаминтавр дӯстони азиз.
ташаккур мегӯям Сафар Муҳаммад барои ту. Умуман оидиёне ки агар ту аз хотират набаромада бошад дар ҳамон шкафи хонаатон яъне ки ҷевоне ки мегӯям бо забони тоҷикӣ дар болояш дипломи туро чанд гирифтааст. Чанд гирифтааст. Яъне ихтисоси Сафар Муҳаммад асосан ин дипломат, сиёсатшинос, таҳсил кардӣ дар Хитой, маълумоти олии пурра дорӣ. Чӣ шуд? Оянда мешавад дар ягон системае ки масалан пайвастагӣ дорад бо дипломатия кор мекунӣ ё ин ки не? соли 2019 ман фаҳмидам ки ман ҳамин корхатӣ машғул шудан намехоҳам. Яъне аз давраи мактабӣ то 2019 ман бисёр ин касборо дӯст медоштам ва орзу доштам ки дар ягон сафоратхона, дар вазорати корҳои хориҷӣ як кор кунам, бинам, дунёро бинам, паспорти худро паспорти дипломатӣ гирам. Ҳама ин ҳавасҳо буд. Вале вақти ман дар ин касби ҳунармандӣ, овозхонӣ муваффақ шудам, ман фаҳмидам ки анамин аст кори дӯстдоштаи ман ва ба ҳамин кор ман метавонам хушбахт бошам. Яъне ман метавонистам он касбро интихоб кунам вале хушбахт нашавам. Вале ту вақте ки масалан месароӣ, баромад мекунӣ, ту аз ин чиз ҳаловати беандоза мекунӣ. Бале, ин кори аст ки ман дӯст медорам. ҳатто дар вақти зиқӣ, ҳатто дар вақти ғам мо ҳамин кормона дӯст медорем. Барои дӯстони азиз ҳамин чизро фаҳмидан тақрибан 5 сол дар Хитой хонда лозим буд ки ҳамин чизро фаҳмӣ ва иқрор шавӣ ки вақте ки ман дифоъ кардам дипломи хидмат дар байни 5-6 ҳазор нафар студент ман ягона нафаре будам ки 94 балл қатъӣ донишгоҳро аз ҳама бали баланд. Бале. Ҳама табрик мекунад. Ман барои ҳамин чӣ гуфтам ки аз хотират набаромада бошад ки диплом дар ҷевони баландӣ дар ҳамонҷо интизор аст ки яъне ин ҳам як мактабе буд ки ман дунёро бинам. Мумкин ки ман агар Хитойда намебудам тарзи гап задани ман тарзи сурудхонӣ қабулкунӣ ҳамаш дигар мебуд. Барои ҳамон ҳам чизе мешавад дар ин зиндагӣ, шукри Худо, ҳамаш ба фоидаи мо. Бисёр хуб. Ҳар як кор дорад тарафи мусбӣ ва тарафи манфӣ. Масалан мо медонем ки айни замон ба синни ҷавоният нигоҳ накарда шӯҳрати зиёд пайдо намудӣ, ҳаводорони худро пайдо намудӣ. Ин 100%. Аммо савол аз бозёфтҳоят нест, аз оне ки ту машҳур шудӣ, мухлисони зиёд пайдо кардӣ. Дар бораи чӣ савол намедиҳам. Барои ман бисёр шавқовар аст донистан ки ба санад ворид шуда ту чиро гум кардӣ? Ба санад ворид шудан ба фикри ман як зарраи аз озодиро гум кардам. Яъне корҳое ки ман пеш мекардам, яъне озод мерафтам ба ягон ҷо, мешиштам бо дӯстонам, механдидам бепарво. ҳамин бепарвогӣ гум шуд. ҳамин бепарвогӣ мада махлул буд. ҳамин бепарвогиро бояд усл мекунем ки дар ҳамин касб муваффақ бошӣ. яъне бояд эҳтиёт кунӣ вақти суханронӣ мекунӣ, вақти гап задан, вақти раг доштан, боки нишастан, ҳамаи чизо ҳозир маъно доранд. Агар ки ягон кори хато шуд, паго аллакай дар Инстаграм ҳаст. Будан албатта ки масалан мо папаратси мегӯем, ман медонам ки дар мо ин чиз на он қадар ҳам машҳур аст, аммо ман ҳаст папаратсе ки масалан мухлисон, нафароне ки медонанд. Будан ҳолатҳое ки ногаҳонӣ масалан вале бисёр хандаовар буд. Хуш. Бо дӯстонам сангбуза хӯрдезам. Як касамита камера карда истодааст. Сторис кардестай. Боз як бор дига буд ки қуртоб хӯрдезам. Сторисум кардан наиздай. Қуртоб чӣ хел буд? Яъне ки асабӣ шудам. Як бори дига буд ки ман бо як духтаре будам. Хуш. Ана ҷои шавқовараш наомад. Бием бигем ки ин духтар бисёр ба мо наздик аст, яъне ҳамчун дӯст. Бале. Вале он кас наистанд ки Сафар Муҳаммад девушкаи гирифтаян, пост кардаян дигаву дигар. Ҳамин кор бисёр кори хато буд ба фикри ман ки ақаллан рӯи духтара мепӯшондӣ. Бечора хай гап бисёр шуд. Бале. Бемаъно да. Барои ҳамон ҳам яъне ки яке аст. Хай папаратсия. Мо қабул дорем. Бисёр на. Проблем нест. Бисёр хуб. Чанд савол аз эҷодиёт берун. Забондонӣ дар зиндагият чӣ кӯмак мекунад, зеро чанд забонҳои хориҷиро ту 100% медонӣ? Ниёкози ман бо забони тоҷикии худ бо бовари худро ҳис мекунам. Вақте забони англисиро медонӣ,
боз ҳамин боварида як 50% дига خوش добавит мешавад. бо вақти русиро медонӣ як 10% дига аз болош, боз вақти اگر وقتی خطایی رو میدونی چیکار میکنی 213% мешавад. از اون شهادت میداد که در آسمان هفتم بعضی وقت سفر محمد پرواز میکنه мефаҳмед барои мард бисёр муҳим аст забон донӣ ҷаҳон донӣ یعنی که این хонед боз زمان хонед انگلیسی روسی хитоӣ ва забони модари модари мо худ, бале. тоҷикӣ Бале. бисёр хуб ман медонам бисёр нафарон ки масалан худро замонавӣ ҳисоб мекунанд вале забони тоҷикиро намедонанд инам фикр мекунам ки хуб нест бояд мо забони модари худро бояд донем пеш аз яъне шахси муваффақ дар ҷои аввал бояд забони модари худро монад бисёр забони модарӣ аз ҳама чизи муҳим аст бисёр хуб сафар муҳаммад ғайр аз сурудхонӣ бо чӣ корро машғул шуданро дӯст медорад фикр мекунам ки барои мухлисонат ин чиз шавқовар аст чӣ гуна вақти худро мегузаронӣ китоб мехонам хуш ман жанри ужаса дӯст медорам ужас ҳоррор хуш хуш ҳамаи китобам ҳоррора аз ҳама китоби дӯст доштам хребти безумия лавкрафт китобро шумо агар стивен бихонед- кингам бисёр хондаед стивен кинг ҳам хондам ҳам киноша дидам ин нафарое аст ки дар ҳамин дунёи ужас бале як тағйироти баланд лавкрафт бошад даҳшат говард филипс он кас яъни лавкрафта навистанд аҷоибиш медонед дар чиз аст ва бигем мардака хушбахт набуданаш вақте мурд баъд машҳур шуд китобош чоп шуд фаҳмо дар бораи як чиз дигар барои ҳамагон шавқовар аст реҷаи рӯзи ту чӣ гуна сурат мегирад масалан соати чанд мехезӣ ман пурсидам ки дар чоя чӣ қадар шакар меандозӣ неги ин муҳим нест шакар биё намехӯрам мегӯям шакар ана бисёр чизи на шакар намехӯрам шакар намехӯрам барои он ки барои он ки намехӯрам маъқул нест чой маъқул нест реҷаи оддим мубориз яъне сиҳату саломатӣ соати 5 саҳар мехезам вале як ним моҳ зиёд мешавад аз сабаби ҳамин карантину дигару дигар каме шудааст ки соати 2 мехезам нисфи рӯзӣ хуш хоб бисёр чизи бад аст яъне ки ду мехезӣ баъдан чӣ кор мекунӣ баъд мехезам аз паси мусиқӣ мешам мусиқиёро мебинам баъд бозӣ мекунам баъд авқот мехӯрам баъд изолятсия Машқ. машқ ҳатман соатҳои 3 соатҳои 2 бан машқ ба бисёр хуб блиц дорем мо пурсиши кӯтоҳ яъне ки саволҳое ки ман тез метиҳам шумо метавонед масалан зуд ба онҳо ҷавоб диҳед яъне ки ҷумлаи зиёд дар кор нест як ҷумла ҳадди ақал ба ҳар як савол ҷавоб рафтем ду чизе ки писандат нест дурӯғ хуш бо чиз дурӯғ дурӯғи зиёда тамом дурӯғи зиёд ду чизе ки писандат ҳаст дурӯғ нагуфтан ва хоксор будан ду калимаи дӯстдоштаат ду калимаи дӯст доштан мисалан аз калимае ки бисёртар истифода мебарӣ нест ду сарояндаи дӯстдоштаат ҷеймс артур хуб линкин парк ду шаҳр токио хуб душанбе беҳтарин ду орзу оилаи солим 5 фарзанд беҳтарин ду шабакаи ютуб имшаб логан паул беҳтарин ду номи духтарона ки барои ту писанд аст ду номи духтарона А. хоб ман номои духтарои худам беназири дарё монданиам беназир дарё бале бисёр номи зебо ду асбоби мусиқӣ гитар хуш барабан бисёр хуб мо бо ҳамин блитси худро ба итмом расондем мо ташаккур мегӯем барои сафарномат ки умуман имрӯз моро ҳамроҳӣ кардед саволе ки одатан анъанавӣ аст барои ҳар як меҳмони барномаи мо ин он аст ки ба наздикӣ аз Сафар Муҳаммад мухлисонаш чиро интизор шаванд ман медонам айни замон масалан пандемия аст коронавирус умуман олами мусиқӣ аз ин чиз зарари ҷиддӣ дида истодааст мисли дигар соҳаҳо чиро интизор шаванд Сафар Муҳаммад хоб сурудҳои нав хуш клипҳои нав яке аз клипҳои мо нахустин дуэте ки ман хондам бо мубориз усмонов як бисёр як суруди нақс кардем
ва иншоалло муваффақ мешавад. бале клипи хубам мешавад. бале ва боз ду-се суруди наве ки умедворам ки ба мисли сурудҳои дигарам ба шумо писанд меоянд ва ба ман муваффақият. Ташаккур. сарпарасти барномаи имшаб лайв ширкати Вавилон Мобайл. Замимаи махсус ки ном дорад My Babylon, аз ин замима метавонед ки худи ҳозир истифода баред дар Play Market ё ин ки App Store ба телефони худ боркашӣ карда метавонед маблағҳои интернет, телевизион, хизматрасонии алоқа, хизматрасонии коммуналӣ, ҳатто метавонед кредитҳои худро пардохт кунед ва ба наздикони худ тариқи ин замима метавонед ки пул ирсол кунед. My Babylon дар Play Market ва App Store. Вавилон Мобайл представляет приложение My Вавилон. Контролируйте ресурсы своего тарифного плана и подключайте новые услуги. Совершайте самые выгодные покупки, не выходя из дома. Воспользуйтесь выгодными предложениями и скидками. Пополняйте счета, расплачивайтесь за товары и услуги или перечисляйте средства другим. Открой для себя мир новых цифровых возможностей с My Вавилон. Доступно в Play Market и App Store. як саволи муҳими дигар ки ин савол фикр мекунам ки бисёри мухлисони ту махсусан ҳамин чизро интизор ҳастанд. умед бар он мебандем ки ин пандемия тезтар мегузарад. консерти яккаи ту, консерти калони ту дар шаҳри душанбе кай мешавад? вақте ки пандемия буд шид мо сари ин мешинем як фикр мекунем. як нуқтаи муҳими дигар ки моро нагуфтем, Сафар Муҳаммад фикр мекунам ки алон яке аз сарояндаҳое ҳаст ки дар ҳамаи ҳунарнамои худ ба таври зинда тарона иҷро мекунад. ин бисёр кори душвор аст. барое ки шумо чунин услубро интихоб кардед ки бояд шумо фақат зинда сароед. ман медонам, ман боварӣ дорам ки масалан бо фонограмма мехонед ҳеҷ гап намешавад, вале кӯшиш мекунед ки зинда хонед. мубориз рости гап. вақте ман фонограммаро мемонам даҳони худам меҷунбонам, ман ҳамун суруди худам ҳис намекунам, маззаи ҳамун суруд нест. ман бояд зинда бихонам, ман бояд ӯро ба як услуби дигар бихонам ки худам аз ҳамун коре кардам баҳра барам. барои нафароне ки фонограмма мехонанд чӣ гуна назар доред? барои нафароне ки фонограмма мехонанд ҳичи не, ҳама нағз, ҳама соз. ман мефаҳмам ки аз сабаби таҷҳизот хуб набудан. мубориз биен рости гапша бигем, ҳамин 90% ҷое ки зинда баромад кардам ҳама иҷоҷда проблема буд, лекин зинда хондам. бале мефаҳмам, не ки ҳар кас намехона ира, ҳар кас намехоҳад худа чӣ кардан, барои он дар кор нест. вақте ки мебинед ки таҷҳизот хуб нест, ин ягон проблема надорад, ягон мушкилӣ ҳам нест, мо ягон зиддият надорем, ҳамаи шуморо дӯст медорем, ҳурмат мекунем ва чӣ хеле ки мегум мубориз ин нафаро сарояндаҳои мо дар санъат аз ман зиёд буданд. барои ман ҳичи намегӯям, ҳам қашан мегӯям ки муваффақият ба тамоми шоу-бизнеси Тоҷикистон. кай ба синни 30 расид баъдан мегӯяд ки не, дар синни 30 ҳам расидам, ҳичи намегӯм. зинда бошед, сарбаланд бошед ҳаматон, ҳеҷ кас хафа нашавад. ва соли 2021 ман умедворам ки ҳаматон сабку услубои нав қатъи клип мекунед, суруд мехонед ки ҳамин аз давлатҳои ҳамсоя ягон камӣ надошта бошем ва онҳо аз мо ибрат гиранд. бисёр суханҳои хуб. мо ташаккур мегӯем барои Сафар Муҳаммад. ташаккур барои таронаҳои зебо ки шумо иҷод мекунед. ташаккур барои он ки як навгонии махсус ворид кардед дар олами мусиқӣ. ин чиз бисёр дар кор буд, мисли боду ҳаво ва фикр мекунам ки роҳе ки шумо интихоб кардед ин аллакай муайян аст. вақте ки мақсад муайян аст, натиҷа албатта ки дилхоҳ мешавад. муваффақият. сипос ки имрӯз меҳмони мо будед. барномаи имшаб лайв дар меҳмони мо буданд Сафар Муҳаммад Рустам. ва мехӯрем ҳафтаи оянда дар комментария нависед фақат суханҳои нек. раҳмат.